ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикони ҳамешагии ютуб канали мо Насим Теҷа. Дӯстон, подписчикон марҳамат, навор кардем навори хонаҳои фурӯшӣ. Числа 21 апрел. Нархи навои имрӯза дӯстони азиз аз 55,000 сомонӣ оғоз мешавад. Лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. Нафароне ки дӯстони азиз хонаҳои фурӯшӣ ё ки ягон техника, замин, мошинҳои фурӯшӣ, хулоса дӯстони азиз барои реклама кардан чизе ки доред дар WhatsApp ман 911 32 43 44 суратҳоша ёки видеоша қатъи маълумотҳои пуррааш дар WhatsApp роӣ кунед. Худо хоҳад мо дар навори оянда дар YouTube, TikTok, Instagram ва Telegram реклама карда ҳаракат мекунем хонаҳои шумо дӯстон дар муддати кӯтоҳ фурӯхта битем. Дастгирии моро фаромӯш накунед. Ба ҳаматон тамошои бо Фаррухон ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мост. дӯстони азиз, нафароне ки Telegram доштагӣ бошед, мо Telegram канал кушодагӣ ҳастем бо номи Насим Теҷа. Аввалин шуда дар ин канал яъне ки аз нархи навои техникаҳо ва мошинҳо, хонаҳо бохабар мешавед. Ссилкаи Telegram канал дар таги комментария закрибид шудааст. Ҳама касоне бодорем подписатсия кунед, иншоалло ки беҳтарин мешавад. Мақсад ки наворҳоам дар ӯ канал мепартоем. Раҳмат барои дастгириятон. алайкум бародарон ва апау хоҳарони азиз. Марҳамат дӯстони Як азиз, хонаи фурӯшӣ дорем дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Ҳилолӣ. 8 сотиқ замин, 5 дар хона, свет, об дора, банияш дар дурунаш. аз манзили истиқоматӣ то шоҳрои Бохтар Душанбе 10 километр роҳ мебошад. дар наздикиш мактаб ҳастай. хона срочно фурӯхта мешавад. шахсоне ки дар ноҳияи Хуросон эҳтиёҷ ба манзили истиқоматӣ доред, марҳамат дар ин рақамҳои рӯи экран буда занг занед. 8 сотиқ замин дорад. Нарх 230,000 сомонӣ. боз муомила мешавад. Обу свет мушкилӣ набудааст. Дар рақамҳои 915 83 83 90 қадим муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтари ин хона аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, агар шумо хонаҳои фурӯшӣ доштагӣ бошед, мехоҳед ки фурӯшен шавад, ҳатман дар WhatsApp мо роӣ кунед. худо хоҳад мо дар навори оянда реклама карда дӯстон хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. зинда ва сарбаланд бошад. лайкҳоро фаромӯш накунед ва дар канали мо подписатсия кунед. ҳазураманд барои дастгиритон. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай назди ҳавлигӣ аз тарафи подписчикон роӣ кардан срочно фурӯшиай. хоб дар ноҳияи Данғара гуфтагӣ дар деҳаи 405 дар хона гирду атрофаш маҳкам, дарвоза часпондагӣ, ҷои беҳтарин, ҳамсоё зиндаги кардистанд. қишлоқи обод мебошад. дар деҳаи 400 гуфтем. дорои 5 дар хона, масоҳати умумии заминаш 8 сотиқ заминро дӯстони азиз ташкил медиҳанд. марҳамат, бисмиллоҳ карда медорем даруни хона. ина дӯстони азиз, хоб якум хонааш инҷо меҳмонхона ҳастай. хулоса айни ҳол ремонт кардагӣ нестай. далши 4 дар хонагиш ремонт кардагӣ, кондитсионер дорад. хонао подвал дорад дӯстон. 330 мега харидори конкретӣ бошӣ, боз савдо муомила мешавад. дар рақамҳои 552 55 51 53 қадим муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари ин хонаро аз худашон пурсон шавед. нафароне ки дӯстони азиз аз шаҳри Бохтар хонахар бошед, марҳамат, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, дар кӯчаи Сабзавод назди мактаби рақами 23, дорои дар хона, гирду атрофаш маҳкам. ина дӯстони азиз проекти хуб, проекти замонавӣ. масоҳати умумии заминаш 6 сотиқ замин мебошад.
нарша дӯстони азиз 335,000 сомониш мегӯяд. ина дар наздикиаш дар ҳамин пеши хона ва ба пеши хонара оби ариқи тоза мегзарад. 335,000 сомонӣ дар рақамҳои 753 39 08 08 қади метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастанд назди ҳавлиги дар ноҳияи рӯдакӣ дар деҳаи Дарёобод. дар хонаи временка дошта будааст. масоҳати умумии заминаш 1,5 сотиқ замин, гирду атрофаш маҳкам об свет об дошта будааст. дӯстони азиз, светша мақсад ки хитон мекашем гуфтагия дарвоза часпондагӣ. нархи хонара 170 ташмега марҳамат боз арзон мешавад. дар рақамҳои ватсапша метавонед дар тамос бароед. ва дӯстони азиз, мо дар инстаграм сайти нав кушодем, яъне ки номаш дӯстони азиз хона савдо, ба англисӣ қади хона савдо бинависен. дар онҷа хонаҳои арзона бари шумо реклама мекунем. инак дигари эълони мо аз тарафи подписчикҳо боз хонаи фурӯшӣ роӣ карданд. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги дар ноҳияи Рашт дар кӯчаи Эмоммуҳиддин гуфтагиай сета хонаи барак дорад. дӯстон, хоб дар хонаи тайёр якташ нотайёр гуфтагиай. хулоса гирду атрофаш маҳкам боз 6 сотиқ заминга дорад. дӯстони азиз, се хонаи барак ана дӯстони азиз боз се хонаи дигара фундаменташ рехтагӣ тайёрай. дӯстон, дар ҳамин видео айни ҳол маълумай ҳозир дарши мерем. иҷа ҳозир дӯстони азиз хонаҳои барак алоқхонаҳо ҳам хеле бисёршанд. 6 сотиқ замин дорад. нархша 230 ташмега. харидори конкретӣ бошад боз савдо муомила мешавад. дӯстони азиз, дар рақамҳои 111 09 02 68 қади рақамҳои ватсап дастӣ кор мекунад. муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтарашро аз худашон метавонед дастрас намоед. дӯстони азиз, барои подписчикони канали хидма Насим ТД як ҳафта шид мо инстаграми нав кушодем бо номи хона савдо. дорои 350 подписчик дорад. дӯстони азиз, марҳамат обязательно бидон подписаться кунед. силкаш дар таги навор мондагиай. ҳатман дӯстон подписаться кунед. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастанд назди ҳавлиги дар ноҳияи Муъминобод дар деҳаи Ҷимтол. ина дӯстон, хонаҳо калон-калони хушрӯ, 4 дар хона, ремонтҳои хуб кардагӣ, нархи дастрас, 8 сотиқ замин дорад. нархи хона 250,000 сомониш мегӯяд. харидори аниқ бошед. хонара биё аз печ бубин, маъқул кишид, савдо мешавад. худо хоҳад дар назди ҳамин хона гуфтагиай. дӯстон, дар рақамҳои 985 02 04 20 қади дар тамос бароед. маълумоти пурра ва аниқтарашро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастанд назди ҳавлиги дар шаҳри Кӯллоб дар кӯчаи Умари Хаём гуфтагиай. ремонтҳои хубу замонавӣ, гирду атрофаш маҳкам, дорои ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона, хулоса дӯстон ҳамаи шароитҳоро барои зиндагӣ кардан дорад. срочно фурӯшиай. дорои 4 дар хона, масоҳати умумии заминаш 6 сотиқ заминро ташкил медиҳад. нархи хона бошад 350,000 сомониш мегӯяд. харидори аниқ бошад боз савдо муомила мешавад. дар рақамҳои 918 39 98 48 қади метавонед дар тамос бароед. ва дӯстони азиз, мақсад ки нафароне ки хонахар бошанд, пешакӣ ба ягон одами хонафурӯша хоҳиш мекунем залог 1 сум пешакӣ напартоед. зиндаву сарбаланд бошед. ҳазор раҳмат барои дастгириятон. аз шаҳри Бохтар, дӯстони азиз, хонаи назди ҳавлигитон ёфтем. сехонага бо нархи 313,000 сомонӣ. марҳамат. дар шаҳри Бохтар дар назди вокзал гуфтагиай. дӯстон, дорои 3 дар хона ва баняи дарунӣ, кухняам ҳама чиз дорад. 2 сотиқ замин дорад. нархша 313,000 сомониш мегӯяд. оби свети доимӣ. дар масъалаи об, дар масъалаи свет мушкилӣ набудааст.
нархи хона 313 та дар рақамҳои 919 26 58 58 қад метавонед муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз дар шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи Уртабуз, ҷамоати Шарора, лаби роҳи Калон. 3 дар хона, 2 сотиқ замин, гирду атрофаш маҳкам. дӯстон, соҳиби хона қайд кардаги ки дар ҳамин навор шумо чизе ки мақсад дидестин ба ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархи хонара 235 000 сомониш мега. харидори кангиреди муши боз савдо муомила гуфтагӣ мешавад. дӯстони азиз, дар рақамҳои 501 51 51 10 қати муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтарашонро аз худашон метавонед пурсон шавед. ва дӯстони азиз, аз кадом территорияи Тоҷикистон ба шумора хонаҳои фурӯшӣ лозимтон бошад, дар комментария бинависед. худо хоҳад мо дар навори оянда ҷойгириш мекунем. раҳмат барои дастгириятон. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи назди ҳавликӣ дар шаҳри Душанбе дар тарафи ваданасос, дорои 2 дархона, дорои 3 дархона. дӯстони азиз, 2 сотиқ замин, нархша 480 000 сомониш мега. марҳамат дӯстон, даруни хона тамошо кунед. мақсад ки хоб баъния кухонаи дарун дорад. нархша 480 мега дар шаҳри Душанбе дар назди ваданасос. дар рақамҳои 987 77 74 73 қад муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари хонаро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак ин охирон эълон астаи дар навори имрӯза замини фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Шаҳбури Кӯҳна 6 сотиқ замин срочно фурӯхта мешавад бо нархи 55 000 сомонӣ. боз аз номи ютуби мо Насрин салом астем. худо хоҳад арзон мекунад. дар рақамҳои 975 033 08 33 қад муроҷиат кунед. дӯстони азиз, навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. чанд қайки мақсад навор доштем, реклама кардем. худо хоҳад бо дар навори оянда ҳатман ҷойгир мекунем. хайр дӯстон, худованд нигаҳбонтон бошад.